дар вилояти Суғд соли 2020 34 адад ақди никоҳи шаҳрвандони хориҷӣ ба қайд гирифта шудааст. Ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6 адад кам мебошад. Сабаб пандемияи коронавирус ва маҳкамшавии сарҳадҳо мебошад. Дар ин бора мамлакат Раҳматзода сардори раёсати адлияи вилояти Суғд зимни нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Бино ба маълумоти мутахассиси пешбари шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ Фараҳманд Нарзизода, мувофиқи талаботи моддаҳои 33-39 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва талаботи Кодекси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки мехоҳад ба қайди никоҳи давлатӣ дарояд ё худ бо тоҷикистонӣ оила барпо кардан хоҳад, бояд талабот ва ӯҳдадориҳои дар қонун пешбинишударо риоя кунад. Якум бояд дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон як соли охир бояд иқомати доимӣ дошта бошад ва бо баробари доштани иқомати доимӣ аз ҷониби нотариати давлатӣ аҳноми никоҳ баста шуда бошад ва вобаста ба монеаҳои ақди никоҳ ки агар дар ҳолати доштани масалан ақди никоҳи қонунӣ аллакай вай монеаи ақди никоҳ мешавад, маълумотнома аз ҳамон ҷое ки зисту зиндагиро мо талаб мекунем ва бо баробари ин қонуни Ҷумҳурии дар бораи боҷи давлатӣ чӣ хеле сардори риёсат кунанд. Қонуни Ҷумҳурии дар бораи боҷи давлатӣ моддаи 4 қисми 14 муайян шудааст ки барои шаҳрвандони хориҷӣ 5 нишондиҳанда ва баробар ба 300 сомонӣ боҷи давлатӣ муқаррар карда шудааст. Раёсати адлияи вилояти Суғд аз фаъолияти яксолаи худ ба журналистон ҳисобот дод. Ҳангоми нишасти хабарӣ таъкид карда шуд ки дар давраи ҳисоботӣ издивоҷи шаҳрвандони хориҷӣ дар Суғд нисбатан кам гардидааст. Акрам Маҳмудов, сардори шӯъбаи кор бо нотариалии давлатии раёсати адлияи вилояти Суғд мегӯяд, шаҳрвандони хориҷӣ бояд пеш аз бастани ақди никоҳ барои ба қайдгирии давлатӣ 300 сомонӣ ва барои тасдиқи амалиёти нотариалӣ дар намуди аҳдномаи ақди никоҳ 60 сомонӣ, яъне як нишондиҳанда барои ҳисобҳо ба буҷаи давлат боҷи давлатӣ супорад. Танҳо дар ин сурат барои ба қайдгирии ақди никоҳи давлатӣ иҷозат дода мешавад. Лекин шаҳрванди хориҷӣ бояд бо хона, яъне ки амволи ғайриманқул таъмин кунад. Яке аз тараф, яъне ки шаҳрванди хориҷӣ бошад, таифи хориҷӣ бояд бо мол мулки ғайриманқул, яъне ки хона бояд таъмин кунад. Ин таифи дигари аҳдро. Дар вилояти Суғд 3577 адад ақди никоҳи сокинон бекор карда шудааст. Ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 697 адад кам мебошад. Аз теъдоди умумии бекоркунии ақди никоҳ 2362 адад бо қарорҳои судӣ, 1196 адад бо сабаби надоштани фарзандони ноболиғ ва 19 адад бо аризаи яке аз ҳамсарон ба қайд гирифта шудааст. Бо сабаби бекоркунии ақди никоҳи сокинони вилоят бошад 2990 нафар кӯдакони ноболиғ аз тарбия ва меҳру муҳаббати яке аз тарафҳо маҳрум шуданд. Бекоркунии ақди никоҳи шаҳрвандони хориҷӣ бошад дар давраи ҳисоботӣ 10 ададро ташкил медиҳад. Агар ҳар ду тараф фарзанди ноболиғ надошта бошад, метавонад ба мақомоти асноди ҳолати шаҳрвандӣ бо ариза муроҷиат намояд ва дар асоси талаботе ки қонун пешбинӣ намудааст дар давоми 1 моҳ муҳлати интизорӣ дода мешавад. Дар ҳолати пайдо нашудани баҳс, бекоркунии ақди никоҳи онҳо расман бекор карда мешавад. дар давраи ҳисоботӣ дар вилояти Суғд 63724 таваллуди тифл ба қайд гирифта шудааст ки ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1033 нафар зиёд мебошад. Фавти сокинони вилоят бошад дар як соли 2020 13932 ададро ташкил медиҳад ки дар муқоиса ба соли 2019 2772 адад зиёд мебошад. Зиёд шудани теъдоди фавтидагон дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят мушоҳида мешавад. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.